о ситоди мураббиёни мунтахаби тоҷикистон панҷгонаи аввалеро ки зарбаҳои 11 метрро иҷро мекунанд муайян месозанд. одатан дар чунин ҳолатҳо доварон манзарат мураббиён такя ба он нафарон мекунанд ки худашон пешдастӣ мекунанду худашон боварӣ доранд ки аз ӯҳдаи иҷроиши зарбаҳо мебароянд. тараф ва дастае ки аввалин шуда ба зарбазанӣ меравад муайян мегардад. дастаи малайзия ҳоло муайян накарданд панҷгонаи аввали худро. лаҳзаҳои ҳассоси рақобат. албатта дар ҷараёни бозӣ маъзастаи мо беҳтар ҳунарнамоӣ кард, хусусан дар 20 дақиқаи охирини рақобат бартарӣ пурра дар ихтиёри мо буд, аммо танҳо як гол намерасиду халос. дар иҷроиши зарбаҳои 11 метра нақши дарвозабонҳо бениҳоят калон аст. ба дастаи мо аввалин шуда зарба мезанад ва капитан ба назди тӯб меравад. Аҳтам Назаров. рустам ятимов дар чеҳрааш ханда ва табассум ҳувайдост ки боварӣ бештар ба дил ҳосил мекунад. аҳмад ҳазми бин муҳаммад зидди аҳтам Назаров. зарбаи аввалин дар силсила зарбаҳои 11 метра. садои хуштаки довар. аҳтам зарбаи ва паненка иҷро карда аҳтам. дарвозабон худро як тараф аллакай партофта буд, аммо бояд каме сахттар тӯбро равон мекард аҳтам. ай аввалин зарбаи мо дақиқ нест. дарвозабон баргардонд. багон ки каме пояш ба замин зад аҳтам Назаровро, ба ҳар сурат паненкаро хуб иҷро кард, аммо бояд тӯбро каме сахттар ирсол менамуд ҷониби дарвоза. акнун рустам ятимов бояд ки кӯшиш кунад то ки ҳисобро баробар созад. зарбаро Кулс иҷро мекунад. зарбаи Кулс ва бармегардонад Рустам Ятимов. офарин. агарчи капитан аз ӯҳдаи вазифаи худ набаромад, дарвозабони мо 100% кор кард. ҳарду дарвозабонҳо якдигарро табрик мекунанд бо баргардонани зарбаҳои аввал. маҳз бо шарофати расиши дасти Рустам Ятимов буд ки тӯб пас аз он ба сутуни дарвоза бархӯрд. Ваҳдат Ҳанонов. муҳофизатгарон дар дастаи мо танҳо айни замонзада истодаанд. Ваҳдат. зарбаи Ваҳдат ва дақиқ аст Ҳанонов. ман аз пойафзолҳои Ваҳдат хавотир будам ки пеш аз иҷроиши зарба монанди финали Лигаи Чемпионҳо байни Манчестер Юнайтед ва Челси вақте ки Ҷон Терри лағжида буд, ҳамин гуна ҳодиса бо муҳофизатгари мо рух надиҳад.
зарба ба Рустам Ятимов боз бармегардонад. Баракалло. агар раваду сахт умед дорем ки дастаи мо пирӯзӣ ба даст биёрад, беҳтарин бозингар бояд ки баъзан ҳамин нафар шавад. ду зарбаро пайҳам бармегардонад. ду зарбаро бозингарони Малайзия як тараф равон карданд ва умуман кӯшиш накард ки пешгӯӣ кунад зарбаҳои бозингарони рақибро. Рустам Ятимов меистад, интизор мешавад ки туба каун тараф меравад ва дарҳол аз ҳисоби вокуниши хуб ба ҳамон тараф ҳаракат менамояд ва ҳар дафъа муваффақ гардид. Комрон Турсунов имрӯз ӯ аз курсиҳои эҳтиётӣ ба майдон ворид гардид. сахт ба гӯшаи поёнӣ канори рост тӯб равон мекунад. ҳамловарӣ бошгоҳи Churchill Brothers ва се зарбаи мо дутоаш дақиқ мегардад. Малайзия ҳоло ҳам намедонад ки чӣ тавр тӯбро вориди дарвозаи Рустам Ятимов гардонад. Муҳаммад Сафавӣ бин Рашид Сафавӣ Ятимов ҳам дар кор нашуд, чунки тӯб ба тири дарвоза бармехӯрад. умуман аз ӯҳдаи иҷроиши зарбаҳои баромада истоданд бозингарони Малайзия ва медонед барои чӣ фикр мекунам ин қадар сахт зад бозингари Малайзия, чун дид ки бо зарбаи осон гол ба дарвозаи Ятимов задан номумкин аст. ин дафъа тарс буд дар дили бозингари Малайзия, аз ҳисоби ҳароси дил бениҳоят сахт зад ва аз меъёр зиёдтар кӯшиш кард. мухлисони мунтахаби Тоҷикистонро мебинем. Рустам Соиров як дафъа лакай гол зада буд, имрӯз аммо он гол бекор шуд. Рустам зарбаи Соиров ва гол. алам ин гуна як ҷашни ҷамъбастӣ ва хурсандӣ аз пирӯзии дастаи мунтахаби Тоҷикистон ки дар аввалин иштирокаш дар мусобиқаи ҷоми шоҳи Таиланд тавонист ки пирӯзӣ ба даст биёрад. ба кулли мухлисони футболи тоҷик, ба ҳар як шаҳрванди ин меҳан пирӯзӣ дар ин мусобиқаи байналмилалӣ муборак бошад. бисёр ғалабаи серзаҳмат буд, аммо дар силсила зарбаҳои 11 метра аз худ қаҳрамонӣ нишон дод Рустам Ятимов. ягон гол онҳо аз пеналти зада натавонистанд, яъне ки аз зарбаи 11 метра. имрӯз дар вақти асосии рақобат ҳам дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳунарнамоии воло нишон дод, аммо натавонистем ки гол занем. дар силсила зарбаҳо бошад муваффақ гаштем, гарчанд ки зарбаи аввалинро Ахтам Назаров дақиқ иҷро карда натавонист. ва ин аст ҳайати ғолиб, дастаи пирӯз ва мунтахабе ки гарчанд бозингарони Малайзия дар рафти рақобат бисёр кӯшиш карданд ки иғвоангезӣ кунанд, умуман ҳиллаҳои зиёд карданд, аммо ба мақсади худ нарасиданд. мунтахаби Тоҷикистон ғолиби мусобиқа мегардад. Петр Серкт табрик мекунад шогирдони худро пас аз муваффақият дар марҳилаи интихоби ҷоми Осиё 2023. мунтахаби Тоҷикистон дар яке аз мусобиқаҳое ки марҳилаи омодагӣ ба чемпионати Осиё дар пешдода ба ҳисоб меравад, тавонист ки ғалаба ба даст биёрад. саҳна омода карда мешавад барои баргузор кардани маросими ҷоизасупорӣ ва айни замон мо ба лаҳзаҳои ҷолибтарини ин рақобат мутаваҷҷеҳ мешавем.
Шоҳи Тайланд каме лоғартар аст. รับเหรียญรางวัล ин ягон และขอเบิกตัวผู้แทน Мансабдори ทีมชนะเลิศขึ้น баланд รับ аст. ถ้วยรางวัล яке аз одамоне ки мақоми хоса доранд дар идоракунии давлати Тайланд. ва акнун албатта ғолиби мусобиқа барои гирифтани медалҳо даъват карда мешавад барои гирифтани медалҳои тиллои мусобиқа. пас аз гирифтани медалҳо маҳз ҳайати дастаи мо ба саҳнаи махсус омода шуда мераванд. ахтам азаров чун капитан аз ақиби ҳама аст. табрез, ваҳдат ҳанонов, далер имомназаров, аризбоқӣ охунов. мутаассифона парвиз имрӯз ба майдон ворид нагардид ва бозӣ накард. анчер сафаров имрӯз ҳунарнамоии хуб дошт. сиёш асроров дар ҳайати захиравӣ қарор дошт. намо яке аз таҷрибаноктарин бозингар дар ҳайати мунтахаб ба ҳисоб меравад. нуриддин амроқулов ки дар бозии аввал. ва акнун танҳо лаҳзаи хурсандӣ ва нишоту шодӣ аст. рӯи саҳнаи махсус мебурем то ки аз ғалабаи худ ҷашн бигирем. дар аввалин иштироки худ дастаи мунтахаби тоҷикистон дар ҷоми подшоҳӣ Тайланд тавонист ки ғалаба кунад. ин ғалаба ба ҳамагон муборак бошад тамошобинони азиз.